бардор дар канали нави мо видео баромадагии видео хеле ҳам ҷолибай, фаромӯш накунед, бидуроин тамошо кунед, дастгирӣ кунед. ҳамада салом алейкум бардоро, хуш омадем ба канали Эсем Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. дар ин видео гап мезанем дар бораи звук. Видеои пешина дар бораи сёмка буд. Метавонем ба подсказка иҷодай короче бидуроин канал даста тамошо кунед. Якумин совете ки ман дар блогерои нав метам, чӣ гуна шумо мефаҳмед ки контенти шумо созай ва бе ягон каса пурсидан шумо далши давом битен ё ин ки не. Видеои кардагии хитон баъди монтаж як бор тамошо кунед ва бахтон савол битен ки агар ки ту тамошобин мешидӣ, ҳамин видеоро тамошо мекардӣ, далши подписатсия мекардӣ дар ҳамин канал ё ин ки не. Агар ҳамин савол дар худ ҷавоб додӣ ки ҳо тамошо мекардам, далши видео ки бира небоша, значит тамошобинам намекуна тамошо. Барои ҳамин муҳимай дар видео чизе ки тамошобин мебина пеш аз оне ки чизе ки мебина, чизе ки мешнава. Барои чӣ? Барои ки видео метавонад ки ту набошӣ дар видеот. Мисол дар канали ман бинед видеое ҳастае ки ман ягон чиза дар бораш гап задистам, хидмат нишон наметавонам, просто звук. Тамошобин ҳамчунин метавонад видеои туро тамошо кардаиста боша, ягон ҷои дигара нигоҳ кунад, отвлекат шава, як кори дигаша кунад, но всегда гӯш мекунад. Наметавонад пас кунаву видео тамошо кунад. Яъне ки пеш аз изображение муҳимай звук, яъне ки овоз. аз ҳамин хотир микрофон яке аз қисмҳои муҳимтарин дар ҷодаи блогерӣ ва вообще умуман любой чизе ки контент қати вобастагӣ дора, звук и муҳимай. Савол ба дариҷа ба миён мешавад ки барои нав блогера сар мекардагӣ ай чӣ гуна овоз сарф кунем. Мо дар бораи сёмкаш гуфтум, гап намезанем дар иҷо, уже дар видеои пешина гуфтагием дар бораи звук толка. Ва бардора чизҳое ки ман имрӯз дар борашон гап мезанам, ссилкаҳои ҳамаша ман дар якум комментария мемонам ки аз куҷо шумо метавонед харидорӣ кунед ва аз ҷумла дар ҳамун якум комментария ки дар поёнаш ссилкаҳои EOI, дар болош ссилкаи бозӣ ҳастае ки шумо метавонед дар бурди ҷанговару бозингаро пул кор кунед. ва фаромӯш накунед ки дар вақти якум регистратсия кардаантон метавонед ба промокоди канал бонус ба даст биёред. Ссилкаи промокод дар комментария закрепид шудагиа. Якум чизе ки блогери нав сар мекуна, ина ҳамин хел микрофоне ки ман дар сар кардагиам, и универсални микрофонае ва айни замон дар дасти ман ҳастае ва дар дасти ман метавонад ки баъди харидани ин гуна микрофонҳо и кор куна. иш хубиш чие ки ира дар боҷо сёмка мекунӣ. Инами рости ман фокусаем ба фикр. Ина микрофоно. Ира петличный микрофон меган. Дар камера пайваст мешава ин тарафаш. Ин тарафаш дар лави кирта 6 метр дарозӣ дора. Хубиш дар чие? Ира ту метавонӣ ки дар камера пайваст кунӣ. Як. Ту ира метавонӣ ки дар телефон пайваст кунӣ, ба телефон сёмка кунӣ, звук прямо дар ҳамон барова. Ҳамада салом алейкум бардор, як бор дигар намо расидем дар пеши Бахтовар Сафаров и бародармон, яъне ки пиардиш ки шумо медонед ки. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи бародарои азиз. Салом дӯстони азиз. Хеле дофи дига дофи пеш шумо омаден. Поҳои ма чӣ қадар варам буд. Ира метавонед ки дар микшерни пулти ки ҳаста студиои конкретни да мисол ма микрофони пеш ай буд дар через микшер буд, мисол да сахтш мек приём буд ки дар расследование дар дигар чизо истифода мебаранд. Ин психологически приёмай барои маълумоти дар корита гирифтан. Ин бо ҳастае ман хеле микрофони дорам ки ин ҳам ҳисоби микшер да, ҳам ҳисоби чидай метавонӣ дари пайваст куниша. ин худаш дар худаш бо запис мекунад ба ғарзае ки микрофоне. Евросоюз хеле ҳам ташвиш кашида дар ин бора ва ҳар тарафа мега ки ором шавен. Просто ба гуфтан ором шудан, ак намедонам ё ором мешава намешава. Звук дари биёя, ту сёмка кунӣ бирай. И барои чӣ хуба и хел ки мисол дар танаи телефон пайваст набошаву отдельни боша звук, толка дар танаи ту. Хуби дар онае ки мақсад ягон сёмкаи бернӣ дай, ягон бозӣ дай, ягон гонка, понка, мисол ягон интервью да, мисол ягон ҳолати чида, камераи ту отдельно истодагиай, сим кашол нестай, звук толка дар танаи ту. Бисёриёро бин телефон да дастшон меқапанд микрофонаи барои чӣ ки байни камерау байни микрофон сим некомфортное, неудобное. Якумин чизе ки блогер метавонад сар куна, ина ҳамин микрофонае, и арзонае. Ссилкае ки ира харида метавонед дар комментария ман мемонам. Ман ира чанд қадар сол пеш вақти нав сар кардани блогерӣ гирифтагим, то ҳамин чена кор кардаистае. Мақсад бесмерди микрофонан. Ссилкаи магазине ки ман гирифтагим мемонам. Агар ки ин намуд микрофон випускат нашидеста боша, значит ки бо амира як версияи навтараш випускат шидестае. Мо уша мемонам. Чизе ки якумин шумо метавонед блогера сар кунед, ин ҳамин микрофон шумо дастатшнае. Ин метавонад ки дар дурни студия запис кунӣ баи, дар иҷа кирта сахт кунӣ, гап занӣ, метавонед дар кӯча, метавонед любой намуд сёмкара. Ва албатта ки аз ҳамада як чизи муҳими дигараш ки як психологически ҳам хеле эффект мешидай, мада хидм намешава. Бисёр одамо видео мақулшон намешава, не ки аз ҷолибиша фаромӯш мекардиянд ки лайк монанд. Шумо фаромӯш накунед.
дальше мо мерем. Микрофоне ки агар шумо ёд дошта бошед дар видеои пешинаи ма буд приём буд ки дар расследованию дар дигар чизо истифода мебаранд. Ин психологически приёма барои маълумоти даркорита гирифтан ва чӣ ба ки имрӯз ӯ микрофон дар ҷа неста, ин микрофоне барои он хотире ки ма ай Тоҷикистон Россия омадам. Ҳамаи ӯ таҷҳизота ма ҳама чизо ман наовардам. Ман дар ин ҷа бо аз нав закупат кардам. Барои ҳам хотир ман метавонам ссилкаҳои харидагӣ ма дар комментария бимонам. Ҳамаи бардонида аз нав. Чӣ ба оварданаш? Барое ки дар он ҷа боз ман ба ноутбук монтаж кардастам. Дар он вақт ман монтаж мекардам ба компютерҳои статсионарные ки пипец мощный кардагӣ будам мавра. Баъди харидам бо где-то 6-7 ҳазори дига сомонӣ ман дар он влажид кардагӣ будам ки мощный шавад. Ҳамин хела микрофонро ман овардам. Ӯ микрофонро барои чӣ? Барое ки ӯ микрофон конденсаторный микрофон буд ки дар пулт, яъне ки микшерный пулт мегам, мақсад чоркунҷа дегиен ки кнопка дора, ӯ дар ӯ пайваст мешавад, баъд ӯ пулт дар компютер пайваст мешавад, баъд звуките сабт карда мешавад. Ин микрофонро ман чӣ ба гирифтам? Барое ки ин микрофонда пулт дар кор нест, микшер дар кор нест. Ин метавонад ки через USB десен брава прямо дар танаи компютер пайваст шава, ё ин ки аз ҳамада муҳимаш ҳозир телефонҳое ки USB Type-C истифода мешаванд, USB Type-C прямо дар танаи телефон. Это вообще бомба. Микшерный пульт барои чӣ дар кора? Барои он хотире ки качествои звука пракнаву фантомни питания мета беғарз аз оне ки чиста мақсад кабеле ки дар дуруни чизе ки звука принимат мекунад мерава, бо фантомни питания дар кора ки хиди микрофона қувва бита ва овоза хубтар бигира. Хуби микрофон дар чи ай? И ай фирмаи легендарни Шурай дар радио телевизору агар шумо дидагӣ бошен, и ҳамун версияи дуюми ҳамои именно барои блогерҳо пешниҳод шудагиай. Барои чӣ? Блогерҳо на ҳама ҳолатда вода удобнае ки айдумшон фантомни питани кашида баранд. Имкон дошта бошанд ки просто ба кабел дари пайваст кунанд. Ва барои одамое ки доранд аллакай фантомни питани ва вода удобнае студияшонда метавонанд фантомни питани бигиранд. Ина диден дар ҷа вход барои фантомни питани через ӯ. Яъне ки ин микрофони да чиво универсалния ки метавонӣ через фантомни питани студияи конкретни да истифода барӣ. И динамический, оли ман мегӯм динамический ай конденсаторни чӣ фарқ дора? Метавонӣ ки через пулт монӣ дар студия, статсионарни студия ки диққати намеҷамонӣ истифода барӣ. Ё ин ки метавонӣ ту одаме бошӣ ки ранг ман мисол як рӯз Тоҷикистонда, як рӯз Москвада, як рӯз як ҷои дигада, просто ӯро нагирӣ, хича тоқа ҷамъш кардӣ, монди запис кардӣ, бо ҷамъш кардӣ, бо як ҷои дига рафтӣ. Ҳамин хотир ма ира гирифтам, ӯро наовардам барои чӣ ки ӯ объёми калон ҳамаи студия ки ма дар Тоҷикистон буд, агар ҳамаеро ман меовардам, багажи ма хеле ҳам калон мешид. Чӣ гуна совет ма дар оянда шумо дода метавонам ки мақсад дискомфорте ки неудобствое ки дар машинак дар рафти блогерӣ ҳамира шумо накунед. Якумин чизе ки шумо фикр кунед вақте ки оборудование блогера мехарен, ҳаҷми калон надошта боша ва ро шумо мобилна истифода бурда бутонед. Мисол мегирем ин микрофон. Ма исус рафтаниям, микшерный пул дар кор нест. Ҷамъш кардӣ, як кабел хадиш гирифтӣ рафтӣ. Далчи дар бораи микрофон гап задем. Барои чи ай ӯ микрофон ма ин микрофонда гузаштам? Иша гуфтам барои ки мобилния компактния. Агар именно ма ссилкаира мемонам барои харидан. ҷое ки доверие. Агар именно ҳам микрофона абзор дар бораи хидиш дар кортон боша алоҳида, ма дар бораш бо пурра гап мезанам. Гуфта будам ки динамическийра ай конденсаторни барои чи разницаш мегумтон. Динамический бародаро хубиш дар чи ай ки беғарз аз инаи направление, ҷое ки овоза мегира намеҷа. Беғарз аз неми қадар ҷо овозои ақиб дига ҷоро намегира. Агар дар студио реперо дагиен ки не хеле чизои мягкӣ задагия паралон барои звука поглашат кардан. Барои чӣ ки ӯ истифода мебаранд конденсаторни микрофон. Конденсаторни микрофон эхои ки ҳамун студия мета ӯро мегира. овоз бемаънӣ мемегӯ ки дар дуруи ваннаи. И намегира. Динамически намегира. Нигоҳ кунед шумо. Ман хаб мекунам, компютер кор кардааста, шаст шум дора. Хаб мекунам, ку бинед чӣ қадар шунавида мешавад. диден ин овози пастарони намегира. Далши нигоҳ кунед ки чанд хама адалият кунам, микрофон овоз чӣ гуна мешавад. як се чор 1.5 бародаро и дар танаш сенсор дора. Вақте ки ман ира дур ақиб кардам, звука киштам. Ҳозир дидам ҳарче ки звук киштагӣ буда. Танаш сенсор дора, баланду паст мекунӣ ва дар танаш и навушникам дора ки мониторинг мекунӣ звука. Як бор дига мекунем. 1.5 аллакай овоз ҳаст.
баъди якум қисми оборудование блогерии тамошобино ба д банда тақсим шуданд. Бандаи якумаш дархостош зиёд шид, саволҳои навбанав пайдо шуданд ки мехоҳанд дар бораи ё буфаҳманд. Аддиин банда боша зидай дар бораи инаму тема. Барои он хотире ки дар байни тамошобино задхурд хунрезӣ нашава, мо ироҳа метавонем ки ҳал кунем. Бале ма интихоби ҳама подписчикора қадр мекунам ва мехоҳам ки ҳама намуд темада боша. Лекин аз як тараф ростае ки мо наметавонем дар ин канал ҳам дар бораи блогерӣ, ҳам дар бораи техника оборудованӣ, ҳам дар бораи видеои тарсноку даҳшатноку чизҳои ғайриҷодӣ кунем. Ҳамаш омехта мешавад. Яъне ки чӣ гуна роҳш ҳастай. Агар ки дар канал шумо аҳамият додагӣ бошен, ҳастай кнопкаи спонсорства. Спонсорствои барои чие? И ҳамчун як закритии сообщество ҳастай байни блогеру махсус гурӯҳи тамошобиное ки як темаи алоҳидара интихоб мекунанд. Мисол мегирем, агар ки шумо 10 та спонсор бошен дар канал, видеое ки ман мепартом бо доступи танҳо барои спонсоро, танҳо у видеоро шумо тамошо карда метавонед. Обши тамошобино не. Бародарое ки махсус дархосто доранд ки кам одам талабот дора, мисол дар бораи техника, дар бораи блогерӣ, дар бораи ягон темае ки основной дар он намуд тема бисёр одам хоҳиш намекунанд. Шумо метавонед дар канал спонсор шен. Мисол мегирем, агар шумо 10 та спонсорен, ман видео дархостии шуморо мекунам, доступша толка барои спонсоро мемонам, танҳо шумо тамошо карда метавонед. Обши доступда дигар видеои пешинаи канал ба мисли ҳар вақта мебарё ё якдигариша маҳкам намекунад. Барои дар спонсорство дохил шудан, кнопкае ки дар канал шумо дидесен, агар шумода фаъол боша, пахш мекунен, як миқдор маблағи муайяне ки у маблағи муайян хеле ҳам пастай, дар як моҳ як бор пардохт мекунен. Тамом вақте ки шумо спонсор шуден, дар шумо отдельни вкладкаи сообщества кор мекунад ки ман вақти сообщества мекунам, танҳо шумо мебинен. Вақте ки видео партофтам, танҳо шумо мебинен. Метавонам ки эфир кунам танҳо барои спонсоро ва ё ин ки барои ҳамагон. Дар оҷа шумо махсус темое ки дар хитон муҳимай заказ мекунен, танҳо хитон мебинен, дигаро ура намебинад, дигаро видеои хитчо намебинанд. Пас дар инҷа чӣ дар корае ки спонсорство бояд ки пардохти пулаки қадӣ бишад. Барои он хотире ки бародару хитон аллакай фаҳмиден, агар мисол шумо 10 та спонсорен, якумуш ки дар у видеое ки барои спонсоро мешава, ман реклама намемонам, дуюмуш ки ман вообще невигодное ки ман як видеои калон накунам, 10 одам тамошо кунанд. аз ҳамин хотир пардохт мондагиае ки пардохт албатта ки видеои оддира чени суми рекламаш намешавад дар умум, но какой-то мотивация мешава ки ма как-никак бикунам темое ки дар шумо муҳимай. Марҳамат бародаро, определёни гурӯҳи одамое боша ки махсус темаҳо доранд барои хитчон, марҳамат спонсор шавен, заказ кунен видеои ҷолиби хитона. Далши раз ки мо дар бораи гап задем, гап мезанем дар бораи ин микрофон. И дуюмин микрофони мае ки ма дар вақти блогерӣ ира гирифтагем ва савол ба миён меяд ки и оё безеб буд ки ту ози айни замон ира истифода набурдистӣ? И безеб неста, и зура. Чӣ ба зураи плюсоша мегум ва мегумтон ки чӣ ба ма ира истифода набурдистам. И барои чӣ зурай? И метавонад ки инаи микрофон боша. Шумо качествои звучани ира дар видео метавонед хитон оценид кунен ки дар сараш маска кашидаги будам. Евросоюз хеле ҳам ташвиш кашида дар ин бора ва ҳар тарафа мега ки ором шавен. Просто ба гуфтан ором шудан, ак намедонам ё ором мешаванд намешаванд. Метавонем бинед. Савол, раз ки зурай чӣ ба дар сараи маска кашидӣ ва чӣ ба ин хеле поп фильтрро мегирӣ? Ман дар оҷа гуфтам ку поп фильтр нест, ма заказ кардагием, омадагиам, силкоиро мемонам касе дар кор боша. Раз ки соза чӣ ба мекаши, вообще ҳами чӣ дар кора инам чизо. И поп фильтр меган и барои звукои ба мисли с, п, мисол звукое ки шамол метан, маҳкам кардани ана ҳамун звукҳо. Мо метавонем ки ин ҳамун звукҳоро як хеле кунем ки нарасада микрофон. Дар вақти микрофонҳо дур мондан. Микрофона дур монди, звуки п, с и хеле чизое ки шамол дора, микрофона гӯши одама мехароша, метавона нарасанд. Но раз ки дур монди, низкая частотаҳоро намегирад ба монанде ки мисол хеле гап зани. Салом алейкум бародаро. Ҳамада салом. Хел у хел. Ами чизое ки дар садопардаи одам аст, низки частота, масалан звукҳои ғавз, низки чизо. Ту дод бизани високи частота, масалан паст гап зани, хеле ғавз гап зани, низкие. Ҳамиро дар ҳоли дур мондан намегирад. Як хеле кини ки ҳам низкира бигира, ҳам с, п, ч, вғ нашава, поп фильтр мезани. Поп фильтр чӣ ба д намуд мешава? Мешава хеле мешава нихе пашмак. И пашмакаш барои беруна и ветразашита. Шамол вақте ки мезана и шамола ба ҳамун пашмош мегира. И барои дуруни студия, барои ки дар дуруни студия шамол нест. Так гап мезанем. Чӣ ба и ҷавоби ҳамаи микрофонро метаҳад, ҳама дар зура. И метавонад ки ине хеле микрофон боша, петлични. И метавонад ки ине хеле микрофон боша, и метавонад ки поп вай боша. Микшерни пулт боша ки дар танаш мо гуфтем дар аввал микрофонро соединид мекунем. яъне ки чӣ гуна? Касе ки медона дар микшерни пулт соединид карда мешавад дигар микрофон, бале, дар ям мешавад дигар микрофон соединид мекунӣ, овозта запис мекунад прямо дар и, баъд обратно дарҷа флиш-карта мондагия мегирӣ, дар компютер мезанӣ, монтаж мекунӣ. Далши чизе ки поп фильтр дора, и ҳам дора. Мониторинги звук дар танаи микшер.
تو наушник мезани, звук та навори мена шнавидаам мегири барои дар вақти запис кардан. Дар танаи ҳам наушник мезани, ҷои наушник дора. Метавонӣ гӯш кунӣ. Немия иним қарак ҳамаям кора мекунам. Далши ба ғайр аз ҳамаи кора кардан худаш бо микрофоне. ҳам микрофоне, ҳам диктофон. Яъне ки чӣ хел? Мо метавонем ки дар инҷа шнур бизанем, биёрем дар компютер пайваст кунем, монем шарангами, запис кунем, прямо звуки мо бирава дар монтажи, дар программаи монтажи саб кантар баланд кунем. 1 2 3 4 5 1 2 3 дар программаи монтаж сохранить шава. Ва ё ин ки мо метавонем ки ира ҳамчун дистансиони микрофон истифода барем. Яъне чӣ хел? Шнур назанем, дар компютер пайваст накунем, просто дар инҷа батарӣ дора, как фантомни питания истифода мешавад. Батариро бизанӣ, флиш-картаро бизанӣ, худша гирён кунӣ, дар худаш сабт карда бирай. Мисол ветразаштаро мезанӣ берунда интервью гирифтанда ё ки ягон корои сёмкои чита, дар худаш запис мекунӣ, звук дар инҷа сохранить мешавад. Баъдан қатъи звуки, қатъи изображение дар камера буда ё ки дар телефон буда синхронизировать мекунӣ, звукиро мекушӣ, айра мемонӣ. И темаи монтажи мешавад, отдельни тема мешавад. Короче, мефаҳмидагӣ мефаҳмам. Яъне ки плюсош дидем ки як микрофон ҷавоби чанд қадар чира мекуна. Ва барои ҳамин ман ира гирифта будам ва чанд қадар соли дар ма кор кардагиай то ҳозир танашда ягон сарапина ма худам хеле хушро нигоҳ мекунам надора ва ягон минус ҳам надора. Звукам хеле адушинский запис мекунам. Видеои пешинада метавонед бинед дар нукшмаскай. Вопрос анака омада иҷа. Раз ки қадар хушрӯай, раз ки қадар чиай. Ишам хушрӯ будай. У микрофони пешинам хушрӯ будай, иам хушрӯ будай. И чӣ дар корай? Ира ма пасравнени микрофони конденсаторни пешинае ки гуфтам қатъи микшерни пултай, ура ман овардам, ира гирифтам, гуфтам том барои чӣ? Анака савол ба миём меояд. Чӣ ба ту ира ба ҷои ира истифода мебарӣ, раз ки хушрӯ боша? Чӣ хеле ки ман гуфтам ин барои началаи блогеро мешавад. Ина ҳамиам звукам мегира, 100% хушрӯ мегира. Ба телефон байни разницаи ираву ира шумо дар гӯш кардан намефаҳмед. Не ки дар вақте ки шумо дар ягон самбуфер гӯш мекунед ё ки ба наушник гӯш мекунед, шумо просто айни замон овози маро через ҳамин микрофон дар наушник ябор гӯш кунед, наушникҳои хуб қатъи. Баъд разницаша мебинед. Ба будурин ягон блогери дигара дар YouTube тамошо кунед, просто звук оценит кунед. Яъне ки чӣ разница дора байни иву и? Байни иву и низки чистотаро намегира. Барои чӣ ки худи ҳамин паданалатчинум дошт дар нукаш. Короче, сарам пирай бародаро фаромӯш кардам. Чӣ хеле ки диафрагма дора камера, дар дуруни ҳамиам як чиз аст, дар ҳоли майда будан хуб принимат карда наметавонад звука. Майда. А ида калонае ки низки чистотаро мегира. Ман шуморо гуфтам ки низки чистота чие? Раз ки ман мехоҳам ки тамошобини ман звука хубтар бишнава, чӣ ба ки нагирам. Барои шумо да приятно шида. Хорошо, иша фаҳмидем. Иш чӣ дар корай ва чӣ ба ира истифода намебарӣ иам созай? Барои он хотире ки иам хуб запис мекуна, но ба дараҷаи ине не за что 3-4 баробар ияи қимат нестай. Далши савол. Раз ки ту ишо истифода мебарӣ, иёам ба кор мераванд? Бале, ман дар кӯча ҳеҷ вақт ира намегирам кунам қадар қимба бирам сёмка кунам. Ман дар кӯча ё ки ира мегирам мерам, ё ки ягон интервью кишид, мисол ягон каса да қадира пирсидӣ, ё ин ки худ просто гап зани бугӯй чем аида овоз созтар куна, ведаразаштара мекашиму, инем қади запис карда рафтан мегирам. Ва ай ҳамада микрофони даступни ки ҳар як одам нохарида айни замон шумо мар тамошо кардем дар дастон дорен микрофон. Интерес нашида ай куча дорен. Телефонтон, любой телефон микрофони нормални дора. Метавонед қабида запис кунед брава, агар ки источники видео съём карда мекардагитон отдельно чӣ боша. Хай ба ҳамия телефон агар съёмка кунед, ба ҳам намешавад, хеле қапиша ҳам қис съёмкаш кунед. Дар ин ҳолат микрофон мегирем. Далши мо яъне ки дар бораи микрофон гап задем. Ҳамаи микрофонҳое ки ма дар борашон гап задам, ссилкаҳошона ай куҷо гирифта мешавад. Дар якум комментарие ки ссилкаи бозӣ сабт карда шудагиай дар ҳамҷа мемонам. Шумо метавонед будурен тамошо кунед. Дар оҷа на танҳо ссилкаи микрофонро мемонам, аз випуски пешина ссилкаҳои барои оборудованияи съёмкаро мемонам. Ҳар як чизое ки ман ҳам дар у видео гап задам, ҳам дар ин видео гап задам, агар шумо дар алоҳида обзор дар бораи ҳар як кадоми ҳами боша, ман метавонам ки ман обши гап задам. Дар умум, мисол ман метавонам дар бораи як техника отдельно, ход як света ман метавонам дар борааш отдельно гап задам, ҳамаша бифаҳма шумо да чӣ намуд гирён мешавад, чӣ хел истифода мешавад, чӣ хел мисол ба мисли наи микрофон ва ё ин ки пантографашу бо филтрашу дигараш. Бо саволо боша, чизҳое ки маълумотое ки шумо нагирифтем ва мехостем бигирен, дар комментария бинависен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Бардор, дар канали нави мо видео баромадагиай видео хеле ҳам ҷолибай, фаромӯш накунед будурен тамошо кунед, дастгирӣ кунед.